қадр сокинони Конибодом, шаҳри Конибодом, ҳамаи шумоёнро бо ин ҷашни яке аз беҳтаринҳо ки рӯзи модарон аст табрику муборакбод гуфта ба шумо аввалон умри дароз, сиҳату саломатӣ ва ҳамаи хушиҳои ҳастии зиндагиро орзу мандам. бигзор чеҳраи шумоён доимо хандонрой бошад. мо имрӯз бо ҳамроҳи падару бародарам танҳо дар хизмати шумоён